Алейкум, барои бачакҳои Носири Хисрав омадам. Бачаҳои Носири Хисрав я 10-та дар компютера нависад, я 10 кас, короче, я 10 телефони ки зала камера мекунам. Лайкҳоро бизанем, бачакҳои Носири Хисрав, телефони нав нав камера мекунам. Шумо дамия нархҳои арзон гуфта буданд. Наиш 1000 сомон, памяташ 32 гай, зурай. Наишам 1000 сумай. Наиш 2800 сумай, аз 33, пачка салафан печ. Наиш Redmi 9, 1100 сомон. Наиш Galaxy S6, 600 сомон. Най iPhone 5, 380 сомон iPhone 5. Ина бачаҳо, кадоми мақсад намедона, шаҳри Бохтар, телефонбозори яка куча, телефонбозори кучаи Бор. Не, A6 плюс 980 сомон A6 плюс. Наиш Galaxy A51 ай, нархаш 1500 сомон. Наиш 1000 сомон, 64 гай. Наиш iPhone 8 плюс ай, 2300 сомон. Ина iPhone 7 ҳам дорум, 256 гай. Наиш iPhone X ай, X ҳам ҳастай. Не, iPhone XR ина. Бачаҳо, чӣ модел дар кора, дар компютер бинасен. Видеои оянда дар канал фурметам, номеремон 107 89 18 18. Шумо телефон биёрем, болои сумтен алиш мекунем, метем, хеле ҳам мешавад. Телефони шикастагӣ дори, сӯхтагӣ дори, биё, болои сумте алиш мекунем, метем тона. Бачаҳо, лайкҳоро бизанед, ки наиш Redmi 9 ай, 800 сомон. На, бачаҳо, тамошо кунед, чӣ модел дар кора, дар компютер бинависен. Наиш Galaxy J5 ай, нархиш 550 сом. Любой модели телефон ҳаст: A51, A52, A32, A71, ҳамаи модели телефон ҳаст. iPhone 13 Pro-ро буд кардем, бачаҳо, 20 овардем, 13 Pro 1500-ро буд кардем. 2 рӯз пас иншоалло мешава буд. Лайкҳоро бизанем, бачаҳо, тоҷик бошӣ, лайка биза. Барои бачаҳои Носири Хисрав гуфта буданд, шаҳри Бохтар, Носири Хисрав, ина бачаҳо.